бекинаи ман, сару по сарвату ганҷинаи ман. Куҷои модари бекинаи ман, сару по сарвату ганҷинаи ман. Бирафтию маро бо худ набурдӣ, алам ҷои ту бошад синаи ман. Бирафтию маро бо худ набурдӣ, алам ҷои ту бошад синаи ман. Ин наво аз зиндагӣ қиссаҳо дорад. Бахусус дар ҳар як сози мусиқӣ хусусиятҳои хос, ширинии садо вуҷуд дорад. Куҷои модарам шаб зинда дорам, куҷои модарам чашми интизорам. Нишоти зиндагиам шуд парешон, куҷои дар фироқат хору зорам. Куҷои гиря рухсори маро шуст, куҷои тири ғам охир маро кушт. Худоё модари ҷонам куҷо шуд, ба ҳасрат бар сари худ мезанам мушт. Танини таронаҳои хуб ба кас фараҳу дилшодӣ ва рӯҳу илҳоми тоза мебахшад. Чунин таронае ки дорои мазмуну муҳтавои баланд аст, зуд ҷойгаҳи хешро дар дили сомеъонаш пайдо мекунад. Куҷои модари бекинаи ман, сару по сарвату ганҷинаи ман. Куҷои модари бекинаи ман, сару по сарвату ганҷинаи ман. Бирафтию маро бо худ набурдӣ, алам ҷои ту бошад синаи ман. Бирафтию маро бо худ набурдӣ, алам ҷои ту бошад синаи ман. Дуруд ба шумо бинандагони азизи телевизиони Душанбе. Меҳмони барномаи имрӯзаи мо ҳастанд овозхони ҷавон, ки ҳамеша аз дард месарояд ва дар ҳар сурду таронаҳои ӯ тараннуми ишқу муҳаббат нуҳуфта аст. Ва мо аҳли эҷоди барномаи Дурахши ҳунар тасмим гирифтем то доир ба рӯзу рӯзгори ин овозхони мумтоз бароятон қисса карда бошем. Овозхони ҷавон Аҳлиддини Фахриддин. Хуб, Аҳлиддин, хуш омадед ба барномаи Дурахши ҳунар. Аввало салому дуруди худро ба кулли мухлисон ва бинандагони телевизиони Душанбе мерасонам. Аҳлиддин даврони ширини кӯдакиро чӣ гуна паси сар кардааст? Оё дар кӯдакӣ низ дар талоши замзама намудани суруду тарона буд ва ё дар талоши яъне дигар самтро ихтиёр намуданд? Аз хурдӣ ман завқ доштам, ки сарояндаи хуб шавам. Сурудхонӣ мекардам дар чорабиниҳои мактаб, дар ноҳияву дар дигар ҷорҳо. Хуб, дар ҷодаи санъату ҳунар ки аст, ки ба шумо маслиҳату тавсияҳои раҳнамудсоз медод? Дар ҷодаи санъат маро бештар падару модарам дастгирӣ мекунанд. Падари ман худ дар вақташ сароянда буд ва дар ҳолатҳои оҳанг эҷод кардан ба ман мисол тавсияҳои хуб медиҳад, ки ин оҳангро бо ин тарз бояд хондан дар кор аст ва ин шеърат мисол хато аст. Падару модарам бештар ба ман кӯмак мекунанд. Аслан фарҳанг санъати зебост, аммо жанрҳои он аст, ки инсонҳоро дар шохаҳои худ гурӯҳ гурӯҳ муттаҳид карда, мухлиси сарояндаву навозандае кардааст. Яке аз санъати волое ки хаёли инсонро навозиш медиҳаду касро ба дуриҳои дур ва олами хаёлоти рангин мебарад, санъати мусиқист. Бо шунидани ҳар як навову садои дилангез дар андешаҳо тасвирҳои зебо ҷилвагар мегарданд. Қаҳрамони навбатии барномаи мо низ Аҳлиддини Фахриддин бо садои хуш ва лаҳни тоҷиконааш омад рӯи саҳнаи ҳунар ва зуд дилҳои мухлисонашро тасхир сохт. Мегӯянд, ки суруд низ ҳамчун малҳам аст барои оромии асабу таскини дил ва болидахотирии кас. Аммо дар ин радиф суруду мусиқӣ метавонад шунавандаро ба дуриҳои дур, яъне ба дунёи пурфасонаи умеду орзуҳо бубарад. Ҳамин аст, ки дар ҳар суруду таронаи ин овозхони ҷавон тараннуми ишқу муҳаббат нуҳуфтааст, чунки аз хурдӣ меҳру муҳаббат дошт ба санъату ҳунар ва ҳамеша кӯшиш ба харҷ медод, то санъати асили овозхониро аз бар намояду шоҳинвор рӯи саҳнаи ҳунар парубол кушояд. Бояд зикр намуд, ки ин овозхони ҷавон ҳамеша суруду таронаҳоеро омода менамояд, ки мақбули писанди ҳамагон бошад. Мегӯянд, таронаи хуш беҳтар аз ҳама эҷозҳо метавонад дилҳоро аз меҳр ва дӯстию рафоқат лабрез сохта бошад. Мусиқии дилангези ин сарояндаи ҷавон бошад баёни орзуҳову хоҳишҳо ва розҳои ногуфтанист. Оҳангу мусиқиҳояш бошад дар хотир эҷоди маънӣ мекунад. Нафаре ки бояд ҳунарманди асил шудан мехоҳад, дар сароғоз бояд сабку услуби хешро дошта бошад, то ин ки ҳарчи тезтар дар дили мардум роҳ ёбад. Аҳлиддини Фахриддин ҳамин гуна нафар аст, ки дарёфт кард сабку услуби хешро, анамон оҳангҳое ки бар дили мардум зуд роҳ ёфт. Ва аз ҳамин лиҳоз гуфта метавонем, ки имрӯз Аҳлиддини Фахриддин дарёфт кард шунавандаи хешро, яъне ки ҳар як оҳангу шеърҳое ки месарояд бо сабку услуби хеш, имрӯз ба тозагӣ вирди забони мардуми тоҷику тоҷикониён гаштааст. Машав ту ғамгин, чӣ созам дили ёри ман буд сангин. Дилам тақдири ишқамон амин аст, фақат дарду ғам аз ту бевафоӣ. Дилам гиря накун аз бевафоӣ, зи дарду ғаму ғуссаи ҷудоӣ. Дилам танҳои сахти хуб медонам, аз дарди ишқ гурехта нест раҳоӣ, аз дарди ишқ гурехта нест раҳоӣ. Хаста шуди ту, ба занҷири ғамам баста шуди ту. Дилам ба танҳоӣ одат кун акнун, дилам шишаи бишкаста шуди ту. Дилам гиря накун аз бевафоӣ, зи дарду ғаму ғуссаи ҷудоӣ. Дилам танҳои сахти хуб медонам, аз дарди ишқ гурехта нест раҳоӣ. Дилам гиря накун, аз дарди ишқ гурехта нест раҳоӣ. Дилам гиря накун аз бевафоӣ, зи дарду ғаму ғуссаи ҷудоӣ. Дилам танҳои сахти хуб медонам, аз дарди ишқ гурехта нест раҳоӣ. Дилам танҳо шудӣ, машав ту ғамгин, чӣ созам дили ёри ман буд сангин. Дилам тақдири ишқамон амин аст, фақат дарду ғам асту бевафоӣ. Дилам гиря накун аз бевафоӣ, зи дарду ғаму ғуссаи ҷудоӣ. Дилам танҳои сахти худ медонам, аз дарди ишқ гурехта нест раҳоӣ, аз дарди ишқ гурехта нест раҳоӣ. Тарзи хониши Аҳлиддини Фахриддин ба ҳамагон маълум аст, яъне ки зиёдтар дарди дили ошиқон, яъне дурӣ аз модар ватанро таҷассумгар аст. Хуб, метавонед бигӯед, ки чӣ сабаб аст, ки шумо зиёдтар ин гуна сурудҳоро месароед ва ё ин ки ин лаҳзаҳоро аз сар гузаронидаед? Анамо ғарибӣ, дурӣ аз модар ватан, дарди дили ошиқон. Бале, ман ҳам дар ғарибӣ будам. Вақте ман дар ғарибӣ кор мекардам, дар муҳоҷирӣ, ё рафиқони ман бисёр буданд дар он ҷо ва ҳангоми кор онҳо маро маҷбур мекарданд, ки ман суруд хонам бо тарзи зинда, ва маро бисёртар мегуфтанд, ту ин корро бояд корҳои вазбин накунӣ, ту рафта ба ватан мисол сарояндаи хуб шавӣ. Ба ман мисол маслиҳатҳои хуб медоданд ва бештар сурудҳои ғарибии ман ба он сабаб буд, ки ман худам дар ғарибӣ мисол дар муҳоҷиратӣ кор карда будам ва сурудҳои ошиқии ман сабабаш дар он аст, ки ман аз сари худ мисол ҳаёти талху ғамгин гузарондам. Он касеро мисол ман дӯст медоштам ва ба он дӯст доштаам нарасидам. Аз ҳамин сабаб аст, ман то чанде суруд хонам, агар аз дили ман берун намешавад. Бо ҳамин сабаби суруд хондан мисол ман худро сабуктар ҳис мекунам. Ҷудо аз акаву додар, ҷудо аз апаву хоҳар, оҳ ғарибӣ. Ҷудо аз ёру бародар, ҷудо аз ватану модар, оҳ ғарибӣ. Намехоҳам аз ватан дур, зиндагӣ мекунад маҷбур. Макун гиря модарҷонам, қисмати мо чӣ талху шуд. Аз ошиқам ҷудо кардӣ, дилам пур аз ғамҳо кардӣ, оҳ ғарибӣ. Маро тани танҳо кардӣ, ба дардҳо мубтало кардӣ, оҳ ғарибӣ. Ҷудо аз акаву додар, ҷудо аз апаву хоҳар, оҳ ғарибӣ. Ҷудо аз ёру бародар, ҷудо аз ватану модар, оҳ ғарибӣ. Очаҷон, манам мусофир, мерам ба шаҳри муҳоҷир, мерам ба шаҳри муҳоҷир. Дуоям биде очаҷон, амин аз амри тақдир. Истеъдоди бисёр бузург дорад, ҳам худаш шеърҳои нағз менависад, шеър менависад, боз бо шоиро ҳамкорӣ мекунад. Аҳлиддин чӣ хеле ки худаш ба ман мегӯяд, вақте ман дар хориҷа будам, дар муҳоҷир, сурудҳои бисёр сурудҳоро гӯш мекардам, ки он сабтҳо аз сабти шумо баромадагӣ аст ва бисёр орзу доштам, ки аз хориҷа гашта омада қатъиман ҳамкорӣ кунад, ҳамчун шогирд дар дасти ман мисол шогирд хонаду баъд сурудҳои бисёр завқи дили худашро бурорад. Ба ман барои Аҳлиддин фаҳмондам, ки Аҳлиддин, ту бисёр овози хуб дорӣ, лекин ту бояд ҳамин хел эҷод кунӣ, ки ҳамон хоси дили тура ҳамчун мардум қабул карда тавонад, яъне ин ки ба як кас тааллуқ надошта бошад, ба бисёрҳо ҳамон сурудҳои ту тааллуқ дошта бошад. Аҳлиддин, чӣ гунае ки мухлисон ва ҳаводорони суруду мусиқӣ огаҳ ҳастанд, шумо зуд миёни мухлисон, яъне ки муаррифӣ гаштед. Метавонед бигӯед, ки сирри муваффақияти шумо дар чӣ буд? Сирраш дар он аст, ки ман ҳангоми суруд эҷод кардан Бисёртар ба халқ аҳамият медиҳам. Мисол, кадом сурудҳоро бештар халқ меписанданд, кадом оҳангҳо ба дили вайҳо наздик аст, аз ҳамон сабаб ман бо халқ мисол оҳангҳои худро эҷод кардам. Он сурудҳое ки шумо месароед, зиёди онро оҳангҳои ғамангез ташкил мекунанд. Хуб, метавонед бигӯед ки имрӯзҳо шумо бо кадом шоирон ва оҳангсозон, яъне ки ҳамкориҳои судманд доред? Ман бисёртар бо шоирон Алиҷони Сарбандӣ, мисол суханҳои мисол ба дили ман қариб менависонад. Аз шеърҳои устод бисёртар истифода мебарам ва дар ҷодаи оҳангсозӣ ҳамроҳи Зафари Раҳимзод, устоди азизам, мисол ҳамкорӣ дорам. Дар оянда мехоҳам бо оҳангсозҳои машҳур, мисол бо шоирони мисол машҳур ҳамкорӣ кунам. Имрӯзҳо яъне ки ҳамон оҳангҳои шумо бо оҳангҳои ҳиндӣ яъне ки шабоҳат дорад. Бештар ман сурудҳои ҳиндиро меписандам ва аз хурдӣ сурудҳои ҳиндӣ гӯш мекардам. Аз ҳамон сабаб ба дили ман қариб буд. Ман бештар оҳангҳои ҳиндиро гирифта бо тарзи забони тоҷикӣ мисол ба мухлисон пешкаш мекунам. Ба ман бениҳоят ба дил қариб аст оҳангҳои ҳиндӣ ва ширин аст оҳангҳои ҳиндӣ. Jigarum mot kardi bevafo, jigarum mot kardi bevafo. Будан вақтҳое ки бисёр аз ҳамин роҳе ки интихоб кардааст Аҳлиддини Фахриддин дилмонда мешуд, яъне ки азобҳои паси пардагӣ дошт. Бисёр заҳмату меҳнат мекашид, шабро шаб нагуфта, рӯзро рӯз нагуфта дар талош буд, то ин ки як оҳанге яъне тавлид бисозад, то ҳамин оҳанг номбардори Аҳлиддин бошад. Ғусса хӯрдам аз ишқи ту ай ҷон, ғусса хӯрдам аз ишқи ту ай ҷон, ғамҳоя дар дилам монду ҳармон. Ошиқи зорам будӣ, ту интизорам будӣ, ошиқи зорам будӣ, ту интизорам будӣ. Куҷо он ишқи поке бевафо, куҷо он ишқи поке бевафо. Ишқам даъво накардӣ, бевафо дилбар вафо накардӣ, бар дарди ишқам даъво накардӣ, бевафо дилбар вафо накардӣ, бевафо дилбар вафо накардӣ, вафо накардӣ. Ту гуфтӣ меҳру вафо намешам аз ту ҷудо, о ту гуфтӣ меҳру вафо намешам аз ту ҷудо. Куҷо ишқи поке бевафо, куҷо ишқи поке бевафо, куҷо ишқи поке бевафо, куҷо ишқи поке бевафо. Ҳаргоҳе ки нороҳатӣ ва ё хастаҳолиро дар худ эҳсос мекунед, машғул ба чӣ кор мешавед? Ман дар ҳолати хастагӣ ва нороҳатӣ бисёртар ба оҳангсозӣ мисол машғул мешавам ва хастагии худро берун мекунам аз худ. Шумо зиёд суруду тарона сароидаед. Хотираҳои неки кадом суруд аст, ки ҳеҷ гоҳ намехоҳед фаромӯшаш карда бошед? Ман бисёр сурудҳо сароидам ва миёни сурудҳои ман ин суруди «Рафти ту бо дигар» буд, ки маро бештар ба мухлисон наздиктар кард. Чӣ хотираҳои нек дорад ҳамин суруд? Ин сурудро ман дар муддати як сол мисол эҷод кардам ва пас аз як сол ин сурудро пешкаши мухлисон кардам ва ба дили ҳама ин суруд наздик ғалтид. Яъне ки ин шеър шеъри худи шумо аст? Шеъри худам ва оҳанги худам. Ва дар ин суруд ман бисёр меҳнату машаққати зиёд кашидам. Бале, маро на танҳо дар Ҷумҳурии Тоҷикистон ва балки берун аз Ҷумҳурии Тоҷикистон шинохта кард. Хубии суруд ҳамин буд. Рафти ту бо дигар, маро карди хуни ҷигар, ай ҷони ман, бо касе ҳамоғӯш, маро карди ту фаромӯш, ай ҷони ман. Рафти ту бо дигар, маро карди хуни ҷигар, ай ҷони ман, бо касе ҳамоғӯш, маро карди ту фаромӯш, ай ҷони ман. Рафти ту бо дигар, маро карди хуни ҷигар, ай ҷони ман, бо касе ҳамоғӯш, маро карди ту фаромӯш, ай ҷони ман. Ба шумо мегӯм ошиқон, эй ошиқон, ишқи пок дурӯғ аст, охир ишқи пок ҷонсӯз аст, эй ошиқон. Дарди дилам дӯстон, ба шумо мегӯм ошиқон, эй ошиқон, ишқи пок дурӯғ аст, охир ишқи пок ҷонсӯз аст, эй ошиқон. Ишқи пок намондааст, дили дарднок намондааст, эй ошиқон. Ишқи пок дурӯғ аст, охир ишқи пок дурӯз аст, эй ошиқон. Рафти ту бо дигар, маро карди хуни ҷигар, ай ҷони ман, бо касе ҳамоғӯш, маро карди ту фаромӯш, ай ҷони ман. Хуше начидам, ман аз ишқу ошиқӣ меҳру вафо надидам. Бар ман вафо мухту худаш гашту бевафо, бевафогӣ расмаш буд, бар ман номухт чаро, бевафогӣ расмаш буд, бар ман номухт чаро. Рафти ту бо дигар, маро карди хуни ҷигар, ай ҷони ман, бо касе ҳамоғӯш, маро карди ту фаромӯш, ай ҷони ман. Бо касе ҳамоғӯш, маро карди ту фаромӯш, ай ҷони ман. Аҳлиддин аз нигоҳи ман бисёр ояндаи хубе дорад, лек ба ҳамин поя равад, ба ҳамин устувори ҳамин сутун равад. Бисёр Аҳлиддин хоҳишҳои бисёр дорад. Ман орзу дорам, ки ба хоҳишҳош расаду ҳунарманди баланд шавад. Аҳлиддин, мо дар барнома ду бахши кӯтоҳеро ҷой додаем, ки яке аз он ном дорад саволу ҷавоби кӯтоҳ ва дигаре лаҳзаи хотирмон. Агар шумо омода бошед, шурӯъ мекунем бахши нахустини барномаро, ки ном дорад саволу ҷавоби кӯтоҳ. Бале. Кори имрӯзро ба фардо магузор. Буданд ҳолатҳое, ки кори имрӯзро ба фардо гузошта будед? Бале, буданд хеле ҳолатҳо, бисёр ба сари ман омада буд. Танҳо дар саҳнаи ҳунар? Дар саҳнаи ҳунар, дар ҳама кор. Ба дӯсту дӯстӣ бовар ҳаст ба фикри шумо? Чаро не, бовар ҳаст. Дӯстон оинаи якдигаранд. Боз баъзеҳо мегӯянд, ки ба дӯст бовар нест. Инро чӣ гуна мефаҳмед? Хай, баъзе ҳаст дӯстҳое, ки мисол дӯстҳои нонӣ аст, ҷонӣ аст. Ба дӯстҳои ҷонӣ бовар кардан мумкин аст. Ҳангоме ки рӯзат ба фарҷом мерасад, яъне ки сар дар бистар мемонӣ, аз чӣ ёд мекунӣ? Дар ин ҳолат фақат дар фикри ман меояд, ки тез фардо шаваду корҳое, ки ба анҷом нарасонда будам дар ҷодаи санъат, ва онро ба анҷом расонам. Дар ҳаёт ба касе бовар доред? Бале, ба падару модарам ва ба дӯстои ҷониям. Агар махфӣ набошад, сиру асрори худро ба кӣ мегӯед? Сиру асрори худро бештар ба модарам мегӯям. Аҳлиддин, дар ҳаёт чӣ гуна инсонҳоро қабул доред? Ман дар ҳаёт инсонҳоеро қабул дорам, ки дар ҳаёт дурӯғгӯ набошанд, фиребгар набошанд ва дар ҳама кор ба ман мисол ёрии худро расонанд. Шумо низ ёрӣ мерасонед? Бале. Боре фикр мекардед, ки зуд миёни мухлисон муаррифӣ мегардед? Не, ба ман мегуфтанд дӯсту рафиқонам, ки ту дар оянда мисол овози хуб дорӣ, муаррифӣ мешавӣ. Не ки ман бовар надоштам. Нафаре ояду гӯяд, ки Аҳлиддин, сабки сурудхонии шумо ба ман писанд аст. Шумо бо он кас чӣ гуна рафтор мекунед? Рафтори хуб мисол мекунам бо он кас, ҳурмату иззат мекунам, ки маро меписандад ва суруди маро гӯш мекунад. Агар касе ояду гӯяд, ки Аҳлиддин, сабки сурудхонии шумо ба ман писанд нест, шумо бо он кас чӣ гуна рафтор мекунед? Ба он касам ҳамчунин рафтор мекунам. Яъне ки бо суханҳои хуб? Бо суханҳои хуб мисол. Чунки ӯ шуморо таҳқир кард, яъне ки гуфт, ки сабки сурудхонии шумо ба ман писанд нест. Ба ман дилшикаста намешавад аз суханҳои он кас. Ташаккур, Аҳлиддин. Айни ҳол фикр мекунам, бинандагони азизи телевизиони Душанбе интизор ҳастанд, ки Аҳлиддини Фахриддин барояшон кадом лаҳзаи хотирмони ҳаёташро нақл мекунад. Аз ҳама лаҳзаи хотирмон дар ҳаёти ман ин лаҳза буд, ки ман ҳеҷ гоҳ фаромӯш карда наметавонам. Ман ҳангоме дар маъракаи мардумӣ дар хизмат будам ва ба ман аз хона хоҳарчаам занг зада гуфт, ки акаҷон, шумо имрӯз падар шудед. Ва ин лаҳзаро ман ҳеҷ гоҳ фаромӯш карда наметавонам. Ман бениҳоят хурсанд шудам. Ин дил барояд ғусса хӯрдаш, ки ғам ду чашмам пур намуд, дар оташи ишқ сӯхтаям, ишқи ту қалбам хун намуд, эй ёр. Ин дил барояд ғусса хӯрдаш, ки ғам ду чашмам пур намуд, дар оташи ишқ сӯхтаям, ишқи ту қалбам хун намуд, эй ёр. Эй ҷон, эй ёр. Чашмам барои роҳат шабу рӯз интизор аст, дилам барои дидан бесабру беқарор аст. Чашмам барои роҳат Шабу рӯз интизор аст дилам барои дидан, бесабру беқарор аст. Ин дил барояд ғусса хӯрдаш, ки ғам ду чашмам пур намуд. Дар оташи ишқ сӯхтаям, ишқи ту қалбам хун намуд. Эй ёр, эй ҷон. Ишқам зери по кардӣ, инро ту дон азизам, ту кори хато кардӣ. Ғам дар дилам ҷо кардӣ, ишқам зери по кардӣ, инро ту дон азизам, ту кори хато кардӣ. Ин дил барояд ғусса хӯрдаш, ки ғам ду чашмам пур намуд. Дар оташи ишқ сӯхтаям, ишқи ту қалбам хун намуд. Эй ёр, ин дил барояд ғусса хӯрдаш, ки ғам ду чашмам пур намуд. Дар оташи ишқ сӯхтаям, ишқи ту қалбам хун намуд. Эй ёр, эй ҷон. Имрӯзҳо дар забони ҳунармандон як сухан аст, ки ҳар як ҳофиз сароянда як баҳори худро дорад ва мо мехоҳем, ки баҳори Аҳлиддини Фахриддин бехазон бошад, яъне ки охир надошта бошад. Ҳар сол оҳангҳои ҷадидтарин, клипҳову консертҳои навбанав яъне омода бисозад ва аз ин зинае, ки имрӯз Аҳлиддин ҳаст, аз ин ҳам баландтар ва зиёдтар, бошукӯҳтар хоҳон ҳастем. Аҳлиддин дар оянда чӣ нақшаву ниятҳои нек дорад? Ман дар оянда нақшаҳои нек дорам ва мехоҳам, ки ба мисол сабти кино бо барои мухлисон мехоҳам, ки филмҳои хуб пешкаши мухлисон гардонам. Ман дар эҷоди суруд машғул ҳастам айни ҳол ва ман метавонем 4 мисра суруди ошиқӣ аст, ки ба наздикӣ пешкаши мухлисон мегардад. Ман он 4 мисра сурудро бори аввал ба бинавандагони телевизиони Душанбе мисол пешкаш мекунам. Бошад. Ошиқон қадри ҳам бидонед, ки давраш меравад, пушаймон мемонед, ки давраш меравад, пушаймон мемонед. Ишқи аввал ишқи ширин аст, тарки ӯ карди ҳаёта талху ғамгин аст, тарки ӯ карди ҳаёта талху ғамгин аст. Ташаккури зиёд. Баҳри бинандагони телевизиони Душанбе чӣ таманниёт доред? Таманниёти ман баҳри бинандагони телевизиони Душанбе ин аст: бигзор ҳамеша касе, ки ошиқ аст, ошиқ бимонад ва ҳамеша хушбахт бошанд. Ва ман бениҳоят хурсанд ҳастам, ки чунин барномаҳо ҳаст. Мисол мо ҷавонҳоро дастгирӣ мекунам. Мегӯянд мусиқӣ забони дил аст, шахсро ором месозад, рӯҳ баланд мегардонад ва ба зиндагӣ дилгарм месозад. Бигзор шумо бинандагони азиз ҳар лаҳзаи зиндагии худро бо хушу хурсандона паси сар намуда бошед. То ин дам буд барномаи Дурахши ҳунар ва мо аҳли эҷоди барнома лаҳзаи чанд сайре доштем дар олами овозхони ҷавону умедбахш Аҳлиддини Фахриддин. Акнун дақиқаҳои барои барномаи мо ҷудошуда ба итмом мерасад. Саодатмандии якояки шумо ин аст орзуи ҳамешагии аҳли эҷоди барномаи Дурахши ҳунар. Танҳо то ҳафтаи оянда хайр. Даҳон гули бишкуфтаӣ, рози дилам ба ҷаҳон гуфтаӣ. Ғунча даҳон гули бишкуфтаӣ, рози дилам ба ҷаҳон гуфтаӣ, рози дилам ба ҷаҳон гуфтаӣ. Туи ҷонам, туи ороми ҷонам, туи вирди дилам, вирди забонам. Тавонам чанд хатои беҳаво буд, даме бе ту, валекин кай тавонам. Ғунча даҳон гули бишкуфтаӣ, рози дилам ба ҷаҳон гуфтаӣ. Ғунча даҳон гули бишкуфтаӣ, рози дилам ба ҷаҳон гуфтаӣ. Рози дилам, рози дилам, рози дилам, рози дилам ба ҷаҳон гуфтаӣ, эй ба ҷаҳон гуфтаӣ, оҳ ба ҷаҳон гуфтаӣ, эй ба ҷаҳон. Дарёи маниву ҳастам обад умре, оташ диливу манам кабобат умре. Ман чун гули офтобу ту умри мание, ман саҷда кунам чу офтобад умре. Чеҳраи бишкуфтаат, чеҳраи бишкуфтаат, ҳарфаки ногуфтаат, ҳарфаки ногуфтаат. Карда сошуфтаам, карда сошуфтаам, зулфаки ошуфтаат, зулфаки ошуфтаат. Чеҳраи бишкуфтаат, ҳарфаки ногуфтаат, чеҳраи бишкуфтаат, ҳарфаки ногуфтаат. Ҳамроҳи дилам бишав, ба манзил бирасам, дарёи дилам бишав, ба соҳил бирасам. Бо ман бирасӣ агар мани хастаи раҳ, бо дил бирасам, ба хизмати дил бирасам. Чеҳраи бишкуфтаат, чеҳраи бишкуфтаат, ҳарфаки ногуфтаат, ҳарфаки ногуфтаат. Чеҳраи бишкуфтаат, чеҳраи бишкуфтаат, ай ҳарфаки ногуфтаат, ҳарфаки ногуфтаат. Карда сошуфтаам, карда сошуфтаам, зулфаки ошуфтаат, зулфаки ошуфтаат. Омадаи усма ба абрӯ зада, сад дилу ҷон дар хами гесу зада. Омадаи усма ба абрӯ зада, сад дилу ҷон дар хами гесу зада. Дар дили шаб наҷми дилам рӯ зада, дар дили шаб наҷми дилам рӯ зада. Бо маҳи рухсори ту паҳлӯ зада, бо маҳи рухсори ту паҳлӯ зада. Чашми дилам аз рӯи ту рӯшан бошад, ҷону дилам аз бӯи ту гулшан бошад. Дар рӯи ҷаҳон фақат туи шодии ман, аз ман биравӣ ғаму дили ман бошад. Омадаи усма ба абрӯ зада, сад дилу ҷон дар хами гесу зада. Омадаи усма ба абрӯ зада, сад дилу ҷон дар хами гесу зада. Дар дили шаб наҷми дилам рӯ зада, дар дили шаб наҷми дилам рӯ зада. Бо маҳи рухсори ту паҳлӯ зада, бо маҳи рухсори ту паҳлӯ зада.